Маҳамадулло Мусоевро аксар сокинони Баклуш як маҳаллаи вилояти Перми Русия мешиносанд, чун бисёре аз сокинони маҳалла барои иҷрои кори ба ӯ муроҷиат карданд. Барои касе боми хонаашро таъмир кардааст, барои дигаре қобури обашро тармим карда ва ё замини ҳавлияшро нарм намудааст. Мусоев мегӯяд, пас аз чанд соли сарсониву саргардонӣ дар шаҳрҳои калони Русия ба мисли Москву, Екатеринбург ва Перм, ки кордеҳон борҳо ӯро фиреб додаву пулашро надоданд, зиндагӣ дар маҳалларо интихоб кард. Мусоев беш аз 10 сол аст ки дар Баклушӣ кору зиндагӣ мекунад ва ризқи оилаву фарзандонашро меёбад ва аз инро барои сокинони он як одами худӣ шудааст ва ҳамагӣ бо ӯ муносибати хуб доранд. Аммо муносибат ба муҳоҷирон дар ҳама нуқтаҳои Русия яксон нест. Маъмулан дар шаҳрҳои калони Русия мардум ба муҳоҷирон рӯи хуш нишон намедиҳанд. нигоҳҳои бадхашмона, абрувонӣ гирифта ва рафтори дағали сокинони бумиро аксар муҳоҷирон ҳаррӯз таҷриба мекунанд. Бо ин вуҷуд назарсанҷиҳои ахир дар Русия нишон медиҳанд, ки дар маҷмӯъ муҳоҷирбадбинӣ то соли 2015 дар ин кишвар бисёр боло буд ва то ҳадде кам шудааст. Яке аз ин назарсанҷиҳоро маркази таҳқиқи афкори умум Левада анҷом додааст. Карина Пипия, як намояндаи марказ, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, муносибати мардум ба муҳоҷирон ҳар сол таҳқиқ мешавад ва аммо имсол омор нишон медиҳад, ки муҳоҷирбадбинӣ камтар шудааст. Дар 2 соли ахир мо шоҳиди коҳиш ёфтани эҳсосоти муҳоҷирбадбинӣ ҳастем. Солҳои пешин шумори шаҳрвандони Русия, ки дар пурсишҳо мегуфтанд муҳоҷиронро дар кишвари худ дидан намехоҳанд, ба 80% мерасид. ҳоло ин рақам аз 50% камтар аст. Карина Пипия дар шарҳи сабабҳои кам шудани бадбинӣ нисбат ба муҳоҷирони Осиёи марказӣ гуфта, 2 соли охир муҳоҷирот аз мавзӯъҳои мубрами рӯз дар сиёсати Русия нест ва саҳифаҳои матбуоту пардаи телевизион ҳам канор мондааст. Шояд як сабаби аслии кам шудани номи муҳоҷирон дар матбуот аст, ки ба гуфтаи ӯ муносибати мардум бо муҳоҷирони Осиёи марказӣ то ҳадде оддӣ шудааст. намояндаи маркази назарсанҷии Левада мегӯяд, тадқиқотҳои чандсола таъсири амиқи кори расонаҳо ба афкори умумро ошкор кард. Барои мисол, ӯ аз тағйири назари мардум дар нисбати муҳоҷирон аз Украина ёдоварӣ шуд, ки дар 2 соли охир таҳти таъсири таблиғоти расонаҳо бештар ба самти манфӣ гаравидааст. То соли 2014 ва таҳримҳои кишварҳои ғарбу амрико алайҳи Русия, муҳоҷирати кори аз Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон як мавзӯи ҳамешагии сиёсатмадорони чапу рост дар Русия буд. Бо доман задани мавзӯи муҳоҷират сиёсатмадорони рус талош мекарданд имтиёзҳои сиёсӣ ба даст биёранд, аммо дар шароити афзоиши таҳримҳои байналмилалӣ Русия бештар ба кишварҳои ҳампаймонаш дар Иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ ниёз пайдо кард. Як аломати чунин нармиш изҳороти сиёсатмадорони рус аст, ки гуфтанд омодаанд дархости Тоҷикистонро барои соддатар кардани шароити кору иқомати муҳоҷирон дар Русия баррасӣ кунанд. Пас аз анҷоми ҷаласаи комиссияи байнудавлатии ҳамкориҳои иқтисодии Тоҷикистону Русия, ки рӯзи 19 апрел дар Москва бо раҳбарии Хои Расулзода ва Дмитрий Медведев, нахуст вазири ду кишвар, баргузор шуд, Игор Шувалов, муовини нахуст вазири Русия, гуфт, Москва омода аст дархости Тоҷикистонро ҷиҳати аз 15 то 30 рӯз зиёд кардани муҳлати сабти иқомат барои муҳоҷиронро баррасӣ кунад. Аз ин пештар Сергей Лавров, вазири умури хориҷии Русия, ҳам гуфт, ки санадҳои дуҷонибае дар робита ба муҳоҷирати кории тоҷикон ба Русия баррасӣ мешавад, вале нагуфт чӣ гуна санад ҳастанд. Дар Русия беш аз 1 миллион нафар аз аҳолии қобили кори Тоҷикистон кору иқомат мекунанд. Дар гузашта садҳо нафари онҳо қурбонии ҳамлаи миллатгароёни рус ва ё тосарҳо шуданд.